Салом алейкум, ёру дӯстон, муҳтарам ҳаводораи канал. Имрӯз 14 октябри 2022, молбозори шанбе, бозори дуюм участка. Рубли русӣ баробар аст ба 158 сомонӣ. Дӯстон, ба канал обуна шудан фаромӯш накунед. Ғуноҷинчаи чормоҳа нархш бозор 4000 кардааст, бо надорсо дастёб мешавад 4000 сомонӣ. Мана бузҳои афғонӣ ки дар вақти беалфӣ чӯбам мехӯрад. Андар якдига 2500 савдо мешавад. Чанд? 2400 савдо шуд. Хушхӯри фоидагӣ. Бу қачир 3800 сомонӣ караст буду. 3800 караст. Ани 4800. 4800. 4800. Ани ғуножини бозор 32 караст. 3200 сомонӣ. Азизҳои бозор камтар танг будан, сал дар наздик мегирем. Баъзеҳо гуфтанд, ки аз дурӣ навор кунед, ҳамон ба камтар ҷоҳе кушод аст, дур мегирем. Ҷои танг аст, намешавад дар дурӣ истодан, чунки зичии мардум зиёд аст, дур гирифтан намешавад. 32 караст ғуноҷин. Ани ғуноҷинчир 2600 караст бозор. 2600 сомонӣ. Намудаш аз он туш. Қачир бозор 2,5 кард. 2500 сомонӣ нарх кард. Намудаш аз он аст. Вайш 2200 кард, он майдачи кард. 2200 сомонӣ кард. Ани бу қачир бозор 3000 сомонӣ кард. Арзишша бу хай надодам. Намудаш аз 3000 сомонӣ. 3000 сомонӣ. Чанд кара ина бозор? 3700. Бача. Духта, я? 3700 сомонӣ. 3700. Ғуноҷино сета якқад 3700 сомонӣ чон караст бозор. Бозор 3700 караст. Ҳамин ғуноҷиноро ҳамаша. Ғуноҷини бозор 46 арзиш кардааст. Оли вақти савдош неда 48 аллакай сар кардаст. Вақти сарсави нарх савдоша. Ғуноҷини бозор 41 кард. Рост гап, бисёро мебинанд, мегӯяд нарх арзон, ма просто ҳам нархе ки бозор айни замон вай кардааст ку чӣ мегӯд, вақти савдо кардааст ҳамун нархро мегӯ, бо ба фикрам боло мерад нархаш. Бо нагӯяд ки инҷа арзон будааст. Рост ман ҳам сари гузар мепурсам, мегӯям бозор чанд кар арзиша, ҳамун арзише ки мегӯянд ҳамин мегӯям дар наво. Бо савдо мекунанд ино. Бозор 5,5 кардааст. 2 моҳ буғуз шудааст. 4,5 аш кард, 2 литр саҳар, 2 литр шаб шир доштааст. Агар маъқул бошад, агар занг зада харидорӣ мекунед. Рақами телефонтон 92 601 601 0809 00 0800 метавонед занг зада харидорӣ кунед. 5000 сомон калсими ғуноҷин. 5000 сомон. Ғуноҷини бозор 4600 сомонӣ арзиш кардааст. Боз савдо кард. 47 дорад. Мо аз ақибаш савораш мекунем. 4700 кард. Нибоқур бозор 68 кард. 6800. 6800. Нӯжин бозор 46 кард аст. Ҳамин маҳо қариб ки 46 47 ҳамаш қариб як хел нархҳо бозор. 46 47 ҳам хел нархҳо. 5000 сомонӣ. 5000 сомонӣ. Ҳей ҳей ҳей. Бухор бозор 6000 дар аст. Бозор 24 савдо кард. Бохачир бозор 51 кард. 51. Бохар бозор 53 кард. 5300. 5300. Алло. Бехарош 7000 савдо шуд. 7000 сомон савдо шудааст. Гуфти сифер 14.5 кар аст бозор. 14500 кар аст. 87 дарсад аст. 8700 сомонӣ. 8700. Камтар хароб аст. 77 дарсад хароб. 7700. Мебиём. Бохачир бозор 8000 сомон кард аст. 8000. Бухачу 5800 савдо шудааст. Бухачи шумор чанд кард бозор? Ини гов очибачир бозор 6000 кард аст. Калгов 6 литр шир дошта 6000 сомонаш кард. Шаш таш кард бутена? Калгов якум зоишаш буда 6000 сомон кард аст. 92 891 30 30 891 30 метавонед занг зада харидорӣ кунед, айб надоштааст. Якум зоишаш. Ини гов дуюм зоишаш буда, ҳозир 7 моҳа, моҳи 7-аш даромадааст, 77-аш кард аст. Дуюм гусолаш. То есть дуюм гусол дар шикамаш айда. Моҳи 7-аш даромадааст. Ини гови очибачир бозор 9000 сомонӣ кардааст, бачаш нар. Тақрибан 5 литр шир доштааст. Ини гови очибачир бозор 12 савдо шудааст, бачаш нар. Шираш рехта. 12500. Ини очибачир бозор 7.5 кард аст, якҷоя ҷудо-ҷудо 8 баромадааст. Намуда савдохӯраш. Ини ғуножин бозор 9000 сомонӣ кард аст. Намуда савдохӯр 9000 сомонӣ кард аст бозор. Ғуножини баланди ба зеб аст. Ки барои шумо дӯстон навор гирифтем аз нарху навоҳои молбозори дуюм участка. Видео агар маъқул шавад, ҳатман фикру андешаҳоро дар зери комментариҳо мегузоред дӯстон. Ини бухачир бозор 41 аст, 4100 сомонӣ. Ин ҳудаш аз охираш. Телефонҳо ҳамун телефон чанд буд? 942 06 60. 942 06 60 метавонед занг зада харидорӣ кунед. Доим гусолаҳои фасон фасон аком ёфта метиҳам барои шумо. Ин бари модир 2100 сомонӣ кард аст. Ту бакне парте. 1450 ҳамин хушкорча ва он хушкорча 1450. Инаш 1700 сомон. Инаш 1700 аст, миёнаш 1700 сомон. Барачир бозор 1000 сомонӣ кард аст. Чанд кар биза бозор? 850 сомон кардем, бизи бешох. Қишқочир бозор 2000 сомон. 2000 сомон. Бара мода ага 1200. Сафеди фасон. Ин ду қушқор бозор андагар 36 кар аст. 3600. 3600 сомон. Мол дар бозор дуюм участка бисёр аз ҳисоби ки аксари участка дуюм мол доранд. Инҷо бозори мол бисёр аст дар Мастчоҳ, ҳамин дуюм участка ва. Рост гап, ман мол сарфа намерам, туғли пуғли боло бутариша, аммо чӣ мегӯд, аниқ кара наметавонам ки чӣ намуд мол аст. Аз соҳибаш мепурсам, чизе гӯяд, ҳамун нархше ки вайше мегӯем. Инҷо ту қушқор 4300, ҳарчи 4300 кара помидори 4300 сомон. Ҳам ду қушқор ани сурхша 22 кара, 23 кара дигар. Аре фарбе фарбия. Қоидагӣ. Ду қушқор бозор 4600 арзиш кард. 4600 сомонӣ. Солиқи қиср бозор 22 кар аст. 2200. 2200 сомонӣ. Ин дӯстон, бар шумо андаке аз нарху навоҳои бозор, шанбе бозор, ине ки ҷумъа бозор дуюмш аст, ка мол бозораш навор гирифтам. Агар видео маъқул шуда бошад, ҳатман фикр андешаи худтон дар зери комментарияу аҳо менависед. Боқӣ сарбаланду хонаобод бошед. Ай ҳамин будан 12.5 лау чет бастагиам 12.5 харидам.